салом бинандагони гиромӣ, намоиши навбатӣ аз сомонаи телевизиони Баҳористон меҳмони хонадони шумост. чун ҳамешагӣ тариқи ин барнома мо ба пешниҳоду дархости истифодабарандагони сомона ҷавоб мегӯем. ҳафтаи мазкур низ тариқи почтаи электронии мо мактубу дархостҳои зиёд ирсол гардид. ба сомонаи телевизион ворид шуда мебинем ки тамошобинон аз мо чӣ дархост кардаанд. салом, ман зиёд барномаҳои телевизиони Баҳористонро тамошо мекунам. ба тамоми коргарони ин шабака ташаккур мегӯям. аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям ки дар бораи Кайҳон маълумот диҳед. оё шумо донистан мехоҳед ки Кайҳон чист? Кайҳон аз нуқтаи назарияи оммавӣ ҳар чизест ки берун аз атмосфераи замин вуҷуд дорад. намудҳои фазои Кайҳон гуногунанд. мехоҳед донед ки Кайҳон аз чӣ иборат аст ва нақшаи Эйнштейн дар таҳқиқи он чӣ гуна аст? биёед аз аввалаш сар мекунем. Кайҳон ҳамаи он чизест ки берун аз қабати ҳавои замин вуҷуд дорад. ин олами байни сайёраҳо, байни ситораҳо ва моҳҳои гуногун, яъне фазои холӣ ва ҳаво аст. олимон Кайҳонро ба муҳити байни сайёравию байни ситоравӣ ва байни галактикаҳо ҷудо мекунанд. ин муҳит аз газҳо ва плазмаи зичияшон ба таври тасаввурнопазир аст таркиб ёфтааст. акнун чӣ будани фазоро шарҳ медиҳем. агар чуқур андеша кунед, ин ҳамон чизест ки шумо онро бо ҷадвал андоза карда метавонед, вале ин ҷавоби қатъӣ нест, зеро ҳамин чиз Алберт Эйнштейнро водор намуд ки муддати тӯлонӣ назарияи умумии нисбиятро кашф намояд. то давраи Ньютон ҳама гумон дошт ки фазо ва вақт абадианд, вале Эйнштейн ин ақидаро рад намуда исбот кард ки Кайҳон вақт ва фазоро андоза кардан мумкин. чӣ будани Кайҳонро таҳқиқоти илмии Эйнштейн шарҳ медиҳад. ин ҷузъи таркибии фазо ва вақт мебошад ки онҳоро аз нуқтаи назарияи математикӣ ҳисоб кардан мумкин аст, вале тасаввур кардан ниҳоят душвор аст. ҳамчунин бояд гуфт ки ҳафтаи гузашта дар барномаи нодир ситорашиноси наврас бо номи Навид иштирок намуд. Навид 8 сол дошта истеъдоди фавқулода дорад. ӯ ба хурдии худ нигоҳ накарда дар бораи Кайҳон ва ситораҳо маълумоти зиёд медонад. Навид бо ҳунару дониши худ тамоми тамошобинонро дар ҳайрат гузошт. Здравствуй, Навид! Изучать космос. барномаи ҷадиди телевизиони Баҳористон нодир дар муддати кӯтоҳ мухлисони зиёде пайдо намуд. далели ин гуфтаҳо мактубҳои равонкардаи истифодабарандагони сомонаанд. лоиҳаи мазкур барои дарёфт, муаррифӣ ва дастгирии истеъдодҳои наврас доир мегардад. ин барнома моҳе 2 маротиба дар ҳаҷми 30 дақиқа пешниҳоди мухлисони шабака мегардад. бояд гуфт ки дар барномаи нодир танҳо нафароне иштирок карда метавонанд ки воқеан истеъдоди ғайриоддӣ доранд. зинро таҳиягарони барнома тамоми нафарони болаёқату боистеъдодро барои иштирок дар лоиҳаи нодир даъват месозад. ҳамзамон вобаста ба барномаи нодир яке аз тамошобинон мактуб равон кардааст ки ҳоло ба он назар мекунем. салом, ман Парвина Ҷумаева, донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров. мехостам дар барномаи нодир иштирок кунам, аммо намедонам аз синни чанд солагӣ иштирок карда мешавад. раҳмат.
парвина бояд гуфт ки дар барномаи нодир нафароне аз синни 4 то 16 сола метавонанд иштирок кунанд. масъулони сомонаи шабака ин ҳафта низ дар сомона якчанд барномаҳоро ҷой намуданд. агар шумо дар давоми ҳафта барномаҳои парвин, хабар, ғунча, кӯлоҳи сернок, таҷриба ва ҳусни баёнро тамошо карда натавонистед, пас онҳоро аз сомона дастрас карда метавонед. дар гӯшаи овоздиҳӣ ба иштирокчиёни парвин ва барномаҳои телевизиони баҳористон низ дигаргунӣ ба назар мерасад. шумораи овозҳои иштирокчиён то рафт бештар мегардад. 7 шумораи шоу барномаи телевизионии парвин барои овоздиҳӣ дар сомона гузошта шудааст ва дар умум иштирокчиёни он 4144 овоз гирифтанд ки ин нишонаи фаъол будани мухлисон ва тамошобинони барномаҳои шабакаи мо мебошанд. аз чунин натиҷа мо таҳиягарон низ рӯҳ баландем ва мекӯшем дар оянда низ баҳри мухлисони худ барномаҳои ҷолибу диданиро пешниҳод созем. ҳамзамон ба таваҷҷӯҳи мухлисони озмуни рассомони наврас мерасонем ки озмуни навбатӣ эълон гардид. муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон баҳористон ба хотири тарғиб ва инъикоси мавзеъҳои таърихии кишвари азизамон таҳти унвони тоҷикистон хонаи ман озмуни телевизионии рассомони наврасро эълон менамояд. дар озмун кӯдакону наврасони аз синни 5 то 15 сола метавонанд иштирок намоянд. рӯзи охирини қабули расмҳо 10 январ. шумо метавонед расмҳои тасвирнамудаи худро ба суроғаи мо шаҳри душанбе кӯчаи шеро 31 телевизиони баҳористон ирсол намоед. рақамҳо барои тамос 221 95 24 ва 908 85 38 48. ғолибон бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ мегарданд. ин буд барномаи аз сомонаи телевизиони баҳористон. тамошобинони азиз, шумо низ метавонед тамоми дархосту мактубҳои худро ба почтаи электронии мо ирсол намоед. хайр, то боздид.